асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дӯсти азиз дар деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз гӯшаи табиати зинда боздид ба амал оварданд. дар ҳамин ҷо пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз парвариши навъҳои гуногуни парранда аз ҷумла шутурмурғи африқоӣ аз наздик шинос шуданд. гӯшаи табиати зинда олами воқеии паррандагонро бозгӯ намуда, дар он намудҳои гуногуни оилаи паррандаҳо парвариш меёбанд. ин макон аз тарафи сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Юсуф Алимов бунёд гардидааст. масоати умумии гӯшаи табиати зинда наздики 1 гектарро дар бар гирифта, дар ҳудуди он қариб 20 намуди парранда парвариш карда мешавад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки барои парвариши шутурмурғ дар шароити Тоҷикистон 8 сол қабл аз хориҷи мамлакат 3 сар ворид карда шуд. имрӯз ин шумора ба 50 сар расидааст ва ин таҷриба натиҷаи дилхоҳ арзёбӣ мегардад. имрӯз мо шод ҳастем ки пешвои миллати мо дар инҷо ташриф оварданд. мо дар инҷо гӯшаи табиати зинда ташкил кардем, монанди штурмурғ, монанди фазанҳои ҳархела, кабутаро, капко, товусҳои ҳархела парвиз карда саршумораро афзоиш медиҳем. мо таслим гирифтем ки бо мақсади бисёр кардани штурмурғ гӯшту бо тухмаш бодори даруниро таъмин намоем. саршуморааш 50 дона ҳаст. саршумораро бисёр карданем. дар гӯшаи табиати зинда шутурмурғҳои аз 5 моҳа то 8 сола парвариш меёбанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҷрибаи Юсуф Алимовро дар самти парвариши навъҳои гуногуни парранда аз ҷумла шутурмурғ намунаи ибрат дониста ба масъулон ҷиҳати афзун намудани саршумори он дастуру супоришҳо доданд. гуфта шуд ки гӯшти шутурмурғ парҳезӣ буда, тухми он аз 1 то 2 килою 200 грамм вазн дорад. хӯроки шутурмурғ асосан беда, баргу поя ва дони ҷувори макка, гандум ва дигар навъи зироати ғалладона мебошад. вазни умумии аксари шутурмурғҳо то 150 килоро ташкил дода, аз он то 80 кило гӯшти парҳезӣ гирифтан мумкин аст. пешвои миллат ба шахсони мутасаддид дастур доданд ки таҷрибаи Юсуф Алимовро омӯхта ҷиҳати ба роҳ мондани парвариши шутурмурғ дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ ва афзун намудани саршумори он тадбирҳои саривақтӣ андешанд. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки дар гӯшаи табиати зинда ҳамчунин товус, тазарви сирдарё ва тиллоӣ, мурғи қу, кабутари синасафед, 3 навъи саъба, лочини туркистонӣ, тӯтӣ ва дигар намудҳои паррандаи нодир дар шароити мувофиқ парвариш меёбанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таъсиси гӯшаи табиати зинда дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ ва ҷалби наврасону ҷавонон ба ин гуна марказҳои табиатшиносӣ масъулонро вазифадор намуданд. инчунин дастур дода шуд ки дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ хатсайри нави сайёҳӣ таъсис дода шавад, то сокинону сайёҳон аз он дидан намоянд. гӯшаи табиати зинда дар деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мавзеи зебою назаррабо буда қалби ҳар бинандаро тасхир менамояд. мавзеи навбунёди табиати зинда бо гулу бутаҳои ороишӣ ва дарахтони сояафкану ҳосилдеҳ оро дода шудааст.